салом азизон, ҳоло доир ба 5 қоидае ки барои санҷиши маълумот ва зиёд кардани саводнокии расонаии шумо кӯмак мекунад гуфта мегузарем. шурӯъ мекунем. интихобӣ. вақте ки ягон хабарро мебинед, ҳамеша манбаъро ҷустуҷӯ кунед ва тафтиш ҳам кунед. аз як тараф вақте мешунавем ки ягон нафари шиносамон, ҳамкор ва ё хешовандонамон чизе дидааст ё гуфтааст, бовар кардан осон аст. аз тарафи дигар ин гуна маълумот ҳанӯз далел нест. бинобар ин барои гумроҳ нашавед, ҳамеша сарчашмаи аслиро тафтиш кунед ва эътимоднокии худро санҷед. фош кардани фейкҳо. вақте ки шумо дар интернет хабар мебинед, диққат диҳед ки оё манбаи иттилоот нишон дода шудааст. ҳатто агар хабари одамони наздикро хонед, дар хотир доред ки онҳо низ метавонанд гумроҳ шаванд ва ё қурбонии қаллобон шаванд. ҳамчунин муқоиса кунед ки одамони гуногун дар бораи ҳодиса дар захираҳои гуногун менависанд. ин ба шумо имкон медиҳад ки вазъиятро аз паҳлӯҳои гуногун дида бароед ва аз нуқтаи назари гуногун таҳия кунед. ба мазмуни хабар аз нуқтаи назари тафаккури интиқодӣ баҳо диҳед. хабари ҳақиқӣ далелҳоро тавсиф мекунад ва фактҳоро меоварад. амният. эҳтиёт бошед. ҳамеша фикр кунед ки кӣ ва барои чӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ дӯстонро илова мекунад. шумо худатон ин шахсро мешиносед ё танҳо дӯстии муштарак доред? оё ӯ саҳифаҳои фаъол дорад ё дар саҳифааш ягон маводе нашр кардааст? ба истинодҳои шахсони бегона пайравӣ накунед, ҳатто агар паём иттилооти ташвишовар бошад ва аз шумо хоҳиш карда мешавад ки фавран ба истинодҳо муроҷиат кунед. таваққуф кунед ва дар бораи он фикр кунед ки чӣ гуна шумо метавонед паёмро бе пахш кардани истинодҳои шубҳанок тафтиш кунед. танзимоти манбаи худро бо дархости касе тағйир надиҳед. ҳеҷ гуна гузарвожа ё тасдиқи смсро бо касе мубодила накунед. барои ҳама почтаи электронӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ аутентификатсияи дугонаро насб кунед. идоракунии ҷараёни иттилоот. барои вазифаи худ каналҳо ва маълумотро дуруст интихоб кунед. сарфаи вақти хондани лентаи ахборро кунед. каналҳои таълимӣ ва дигар манбаъҳои муфидро бештар интихоб намоед. ҳамзамон интихоб кунед ки дар кадом мавзӯъ шумо бештар мехоҳед айни замон маълумот пайдо кунед. дар хотир доред ки дар асри иттилоот ҳама чизеро ки аз намудҳои гуногуни манбаъҳо ба мо меояд, ба таври сифатӣ хондан ғайриимкон аст. агар имкон доред, худатон матлабҳои босифатро эҷод кунед. масалан, ба нақша гиред ки як нав матлабро эҷод мекунед, ҳадафи онро муайян кунед, ҳатто агар он танҳо мундариҷаи фароғатӣ бошад. чаро менависед? шумо аз муштариёни худ чӣ гуна амалҳоро интизоред? агар лозим бошад, манбаи аслиро низ нишон диҳед. маълумоти мушаххасро нишон диҳед. мисолҳоеро иҷро кунед ки шумо 100% боварӣ доред. пеш аз интишори маводҳо ва ба касе фиристодан, аввал дурустии онро тафтиш кунед. ин буд тавсияҳо оид ба саводнокии расонаӣ. саломат бошед.